устоз аз ҳамин се ном мегуфтед кадомаш беҳтару хубтар аст? хостем фикри шуморо фаҳмем. Аббос, Закарё, Абу Ҳурайра, Яҳё. Абу Ҳурайра ном нест. Яҳё номи пайғамбар аст. Закариё номи пайғамбар аст. Аббос номи амаки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. яъне Закариё ва Яҳё беҳтар аст нисбати Аббос. аммо Абу Ҳурайра ин куния аст. ҳазрати Абу Ҳурайра як гурбачаи бозӣ карда мегаштанд. Дар баъзе ривоятҳо дар остинашон як гурбача гиром мегаштанд. Баъд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Абу Ҳурайра гуфтанд, падари гурбача. гуфтанд аз сабаби бисёр гурбача ки ту мегаштагиш падари гурбача. гуфтанд ба ҳамин машҳур шуд. ваилло номаш 30 қавл аст. баъзе муаррихҳо гуфтанд ки Абу Ҳурайраи номаш 30 қавл аст. машҳуртаринаш Абдурраҳмон ибни Сахр аст. ва дар дунё ягон одам мисли Абу Ҳурайра дар номаш ихтилофи зиёд нашудааст гуфтанд. яъне 30 қавл. 30 не. бале Абу Ҳурайра ном нест. Абу Ҳурайра намонед ном не куния ҳаст. падари гурбача номаш.